حکمی موادهای غذایی و آرائش که در آن سپیرد اضافه کرده شده است. سوال من دانشجو دختری دانشگاه شهری وی نمی باشم و هنگام تحصیل در فکلته داروسازی فهمیدم که به ترکیب قسم زیاد محصولات غذایی مقدار کمی از سپیرد اضافه کرده می شود. سپیرد را به خاطر آمخته کردن دو ماده یا نگه داشتن محصولات و یا برای سخت کردن آن اضافه می کنند. مواد که اضافه کرده می شود саволи дигар ин аст ки ҳукми изофа намудани спирд дар кремҳо атрвориҳо ва маводҳои ороишии омма чист ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор аввал спирд аз моддаҳои масккунанда ба ҳисоб меравад ва ҳар маводи маскунанда хамр мебошад ва хамр ҳаром аст ҳар чизи масккунандаро хамр меноманд мавҷуд будани спирд дар ин ҷо баду амр вобастагӣ дорад якум оё он наҷосат аст ва ё не дуввум оё он агар ба дорувориҳо ва ғизовориҳо омехта шавад ба онҳо таъсир мерасонад амри аввал аксари донишмандон бар инанд ки хамр наҷосати ҳиссӣ мебошад аммо райи дуруст ин аст ки он ин тавр нест балки наҷосати маънавист амри дуввум агар спир با دارواری و یا غذاواری اضافه شود در این حالت تاثیر آن ایان است و یا ایان نیست اگر تاثیرش ایان باشد آمخته کردنش حرام است از این رو خوردن و نوشیدن چنین داریواری و غذاواری حرام است اگر در این غذاها و دارواری ها تاثیر سپیر وجود نمانده باشد خوردن و نوشیدن آنها جایز است اینجا بین نوشیدن خود سپیر و آن را با چیز آمخته کردن фарқ вуҷуд дорад нӯшидани спирти холӣ ҷоиз нест агарчи он кам ҳам бошад ва агар бо дигар чиз омехта карда шавад ҳукми онро дар боло гуфта гузаштем фатовои шайх муҳаммад ибни солеҳи усаймин раҳимаҳуллоҳ бо таври муфассал дар ин масъала ва муҳаммад ибни солеҳи усаймин раҳимаҳуллоҳ гуфтааст сипир чӣ тавре ки маълум аст маводи мазкунанда аст бинобар ин он хамр мебошад чуноне ки пайомбар соли алл али васалам фармуданд ҳама чизи маскунанда ҳаром аст дар ривояти дигар омадааст ки ҳама маскунанда хамр аст аз ин рӯ агар сипир бо чизе омехта карда шавад ва бо он чизе ки омехта шудааст худ омехта нагардад он чиз ҳаром мегардад зеро чизи омехташуда ба он таъсир кардааст аммо агар сипир ба чизе омехташуда ягон асаре аз худ боқӣ нагузорад дар ин ҳолат он чиз ҳаром нест зеро аҳли илм раҳимаҳуллоҳ ба он иҷмо намуданд ки агар наҷосат ба об омехташуда онро тағйир надиҳад пас он таҳур яъне покиза ва поккунандааст фоизе ки байни сипир ва байни он чиз ки ба он омехта шудааст гоҳе зиёд ва гоҳо кам мегардад ин ба он маъно аст ки гоҳо сипир қавӣ асту ҳангоми омехта кардан бо чизи дигар миқдори камаш ҳам таъсир мерасонад ва гоҳо сипир заиф буда агарчи миқдори зиёд ҳам бошад таъсир намерасонад асли масъала ҳама ба таъсирнокии он вобастагӣ дорад сипас ин ҷо ду раъе вуҷуд дорад якум оё хамр наҷосати ҳиссӣ аст яъне вақте ки он ба бадан либос ё зарф бирасад шустани он воҷиб аст ё не ҷумҳури уламо аксари донишмандон бар инанд ки хамр шаробҳои мазкунанда наҷосати ҳиссӣ буда шустани бадан либос зарф ё қолин ва ғайраҳо ки аон хамр расидааст воҷиб мебошад чуноне ки шустани пешоб ва ахлот воҷиб аст барои тақвияти ин гуфтаҳо ояти зеринро далел оварданд ки алло субонау ватал дар сураи муоида ояти навад фармуд э касоне ки имон овардад хамру қимору бутҳо ва азлом як нав қуръапатоӣ палид ва аз амали шайтон аст пас аз онҳо дурӣ ҷӯед то растагор шавед ричс ба маънои палид аст чи хеле ки алло таола дар қуръон сураи анъом оя сачипа фармуд дар он чи бар ман ваҳй шудааст ҳеҷ хӯроки ҳароме намеёбам ба ҷуз ин ки ҳароммӯрда бошад ё хуни рехта ё гӯшти хук ки инҳо ҳама палиданд яъне наҷасанд ҳамчунин ҳадиси абӯсаълабаи хушаниро далел карданд ки ӯ аз пайғомбар сали л ла васаам оиди хӯрдан дар зарфи кофирон пурсид пас паомбар сол л л всаам фармуданд дар он зарфҳо нахӯред магар дар ҳолате ки зарфи дигареро пайдо накунед پس آن را بشوید و در آن بخورید در بیان سبب من این خوردن در ظرف های کافران آمده است که آنها در آن ظرف ها خمر گوشت خوک و دیگر چیزهای حرام را بگذاشتند دوم خمر نجاست حسی نیست در تقویت گفته خود قاعده زیرین را دلیل آوردند همه چیز در اصل پاک است برای حرام بودن چیز شرط نیست که آن نجاست باشد مثلا زهر حرام است و وجود این آن نجاست نیست اینچنین اصحاب аби ин рай гуфтаанд қоидаи шаръӣ мегӯяд ҳама наҷосатҳо ҳаром буда ҳама чизҳои ҳаром наҷосат нест аз ин рӯ хамр ҳаром аст ва он то даме ки далеле бар наҷосат будани он пайдо нашавад онро наҷосат намегӯем ҳамчун воқеаи зеринро ба худ далел карданд чун хамр ҳаром гардид мусалмонон зарфҳои онро дар бозорҳо рехта он зарфҳоро нашустанд дар бозорҳо рехтани харм далолат бар он дорад ки он наҷосат нест зеро бар инсон дуруст нест ки дар бозорҳои мусалмонон хамрро бирезад чуноне ки паомбар сал алл ала васаам фармуданд аз ду амале ки сабаби гирифтори лаънат мешаванд бипарҳезед гуфтанд эй расули аллоҳ он ду амале ки сабаби гирифтори лаънат мешаванд кадоманд кадомҳоянд фармуданд шахсе ки дар роҳ ва ё соягоҳи мардум қазои ҳоҷат мекунад бинобар ин онҳо зарфҳоро нашустанд агар хамр наҷосат мебуд шустани зарфҳо воҷиб мегашт инчунин ҳадиси зеринро аз китоби саҳиҳ муслим далел оварданд марде ба паомбар сл л л всаам кузаи хамрро ҳадя менамояд пас паомбар сл л салам ӯро хабардор мекунанд ки хамр ҳаром шудааст дар ин ҳангом яке аз саҳобагон бо соҳиби кӯза пинҳонӣ сухан мегӯяд паомбар сл л л васаам ба ӯ мегӯянд ба ӯ пинҳонӣ чӣ гуфтӣ мегӯяд гуфтам ки онро бифурӯш пас паомбар с л всм аз фурӯхтани он низ манъ намуда мефармоянд ҳароина аллоҳ таало чизеро ҳаром гардонд پول آن را نیز حرام میگرداند بعد از آن که مرد سرپوش کوزه را کشوده در نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم آن خمر را بر زمین میریزد در این حالت پیامبر صلی الله علیه و سلم بر شستن کوزه امر ننمیدند. اگر خمر نجاست می بود پیامبر صلی الله علیه و سلم наҷосат будани онро баён мекарданд ва ӯро амр мекарданд ки кузаро бишӯяд аммо далелу асҳоби раййи аввал ки хамрро наҷосати ҳиссӣ дониста ояти зериро далел карданд ки аллоҳ фармуд э касоне ки имон овардед хамру қимори бутҳо ва азлом яъне як нав қуръапартоҳӣ палид ва аз амали шайтон аст сримуоидаояинавад алло таола дар ин оят қайд кардааст ки наҷосат наҷосати амалист чӣ хеле ки фармудааст палид ва аз амали шайтон аст хамр наҷосати ҳиссӣ нест далели он ин аст ки қимори бутҳо ва азлом наҷосати ҳиссӣ нестанд лекин ҳамроҳ бо хамр дар як ҷо зикр шудааст омили онҳо як аст ҳароина хамру қимор бутҳо ва азлом яъне як нав қуръапатои палид ва аз амали шайтон аст аз ин рӯ ҷоиз нест ки чизеро ки ин оят бар он далолат мекунад ба ду нуқтаи назари гуногун яъне маънавӣ ва ҳиссӣ тақсим намоем яъне наҷосати хамро ҳиссӣ гӯему наҷосати қӯмори будҳоро азломро маънавӣ агар дар ҳолате дуруст мегардид ки агар бо он далеле вуҷуд дошта бошад аммо ҳадиси абусалабаи хушанӣ ки бо шустани он амр намудааст ин кор ба хотири наҷосат будани он нест эҳтимол дорад ки ба шустан амр шудани он аз сабаби пурра дур ва ҷудо шудан аз зарфҳои кофирон аст ки ба ламс намудан наздикшудани онҳо бурда мерасонад зеро чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст наҷосат бо эҳтимол собит намегардад ба ҳар ҳол ин амри аввал аст ки дар ҷавоби ин савол оиди спирд баҳс карда шавад агар маълум гашт ки спирт низ наҷосати ҳиссӣ нест дар ин ҳолат он наҷосат намуда дар ҳолати покиаш боқӣ хоҳад монд аммо амри дуввум ин аст ки агар маълум шавад дар таркиби ин атрвориҳо спирти зиёди бо таъсир вуҷуд дорад пас оё ба ғайр аз нӯшидан дар дигар чиз истифода бурдани он ҷоиз аст ҷавоб ин аст ки алло таоло фармудааст пас дӯрӣ биҷӯед инҷо амри оллоҳ он буда ҳама намуди истифодаро дар бар мегирад яъне мо аз хӯрдан нӯшидан атрзадан ва ғайра аз он дӯрӣ меҷӯем бешак ин хубтар аст лекин дар оят баёни ғайри нӯшоки наомадааст зеро алло субҳан ватаол сабаби дуриҷустанро зикр намуда дар сураи муоида ояти наваду як фармуд шайтон мехоҳад ба василаи хамру қумор дар байни шумо адовату кина эҷод кунад ва шуморо аз ёди оллоҳ ва аз намоз боздорад пас оё шумо худдорӣ мекунед ин наҳй ғайри нӯшокиро дар бар намегирад бар ин асос аз рӯи тақводорӣ аз чунин атрвори дури ҷустан хубтар аст аммо онро ба таъкид ҳаром шуморидан ҷоиз нест поёни сухан китоби фатовои нурун алатдарб тавассути сомонаи аннисо алло субҳонау ватаоло донотар аст